Салому дуруд ба ҳар яки шумоён, ҳамватанони азиз. Дар ин ҷо мактуб ба як гурӯҳ омадааст. Салом ба кулли ҳамватанони муҳоҷир. Кӯмакам кунед, илтимос. Муродов Бахтиёр Муъминович, зодаи шаҳри Ҳисор, соли таваллудаш 27 апрели 2000, айни ҳол дар шаҳри Москва дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дорад. 4 рӯз боз дар алоқа нест, на сайташ кор мекунад. 14 октябр боз ин додарамо тамоман дар тамос нестанд. Модар бо дидаи шаш қатор навишт, ки писарам дар Русия, шаҳри Москва қарор дошт, аз рӯзи 14 октябр нест. Касе агар дар ин аксҳо агар шиносад ва ё дида бошад дар ягон ҷо ва ягон маълумоте дошта бошад, илтимос, ба гурӯҳи Кошонаи Шаҳло дар шабакаи Одноклассник нависед. Бетараф набошед, илтимос. Худо нигаҳбонатон.